لقد ما بسهر ليلك على قد ما بتسهمني في نار. ترجع قلبي يغليلك ويجيلك علشان يختار وانت بلا انتهينا. Салом дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайк подписатся, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонро раҳмат дӯстони азизам. аз ҳаматон миннатдорум. хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. иҷодат ва рожный пирог тайёр кардастам. барои маҳсулотҳои даруни шумода 500 грамм ордар курай, 200 грамм маргарин ё ин ки сливочное масло, фарқ надорад, чизе ки дар хонатон дошта бошед. 1 пачкача разрихлитель дар курай, 3 дона тухм, 1 стакан шакар. Инам хелда миска 500 грамм ордар рехта, 200 грамм маргарин ё ин ки сливочное масло айтёрка мегзаронем, 3 дона зардии тухмаш каста меандозем. Як пачкача разрихлитель, 1 стакан дига шакар меандозем. хушрӯ карда алараш мекунем. خمیر پیروگ انا میخوام بیایم کم ترکش گرفته یک طرف ماندم برای بلوش استفاده میکنم. انا کو ایجاده هایی نچینکای درونی پیروگ منا تیار میکنم. 800 گرم تورог گرفتگیم یا بانکچه از گوشونه ملاکو. 3 دونه زردی تخمه درونی خمیرش دا استفاده کردگی بودم. سفیدیاش موندگی بود. اینمی نچینکش دا انداختم. حیف نشوه گفتم. هایی بلندر کتی آلرش میکنم. خمیر پیروگا با قاشق کمترکی خیلی هوار کرده یم میجیم که پرس شوه. بعد نچینکای تیار کردگیم بلوشته میریزیم. خمیر پیروگا تیار کردند کم ترکش گرفته یک طرف موندگی بودم این آشای. بعدی نچینکای ریختن بلوشته اینم خیلی خوش رو کرده هوار میکنه. در دخوفکه 160-180 градус да мемонем 40 минут меиста тайёр мешавад. инам хел пирог тайёр шуд. види хушрӯям дора, маззашам ба мазза омадагиай. куда маъқул шуд. баъди тайёр шуданаш кам тарак истод ки хунук шуд. метонем болошда сахрная пудра резем. ман да маъқул набуд, нарехтам. ҳамаи гулакома даруни ванада монда, чангакошна шуштум об додум.
баъд тюби коша сачоқча катиқоқ карда бо пештрезада ҷо кардам мондам шона. барои кӯдакҳо рӯи стол додонаги соз карда мондам. Абетида барои кӯдакҳо мастова тайёр кардастам. Даде кам тарак равғана рехта 300 грамм куриная грудка реза кардам андохтам. Бирён шуд. Баъд 2 пиёз, 3 картошка, 2 сабзи ҳамаша кубикча реза кардам андохтам. Бо камакаки дигар бирён кардам. Помидорам андохтагӣ. Бирён ки шуд, баъд иҷа нахуту луби тар кардаги доштам дар морозилник. Ай ҳар душ 1 пиёлагӣ андохтам дар дег. Намак, приправа, паприка, лавровый лист ҳамаша андохта оба рехтам. Ҳамин хел 40 минут меҷӯша. Лубию нахутакош ки мулоимак шуд, баъд бринҷ меандозам. Ягон 40 минут ҷӯшида лубию нахутакош мулоим шуд, қарибги тайёршавишда райҳони қоқ кардагӣ андохтаму 1 пиёла камтарак бринҷа шуштум рехтам дегда. Ягон 15 минути дигар ҷӯшид, тайёр шуд. Инеҷа мастовамон тайёр шудагай. Косада бардоштам, абед кардем ба ҳама иштиҳои таом. кӯдакода либоси мактабӣ гирифтам, оз нишон метиҳумтуна. Яке да ягон кас мотиватсия мешава. Ин хали куртаи сиёҳу сафед яктаги ай ҳар душ гирифтам барои Муслим. Ай валбрис гирифтагим, кадомида ки чизе ки дар кор меша гап занен, силка ошна мемонамтуна. Брюк гирифтам ша 2.
ба якта футболкаи оверсайз сафед гирифтам барои Физра. сумка гирифтам, сумкаи айвайки гирифтагӣ будам. бо сумкаҳои усолашонам истодагиай, хеле либосошон ай соли гузашта мондагиай. Я барои Мақсудҷон гирифтам, халача баъди обозиш мепӯша. Ин хеле чи ветровка гирифтам, брюкча гирифтам барои Мақсудҷон, худи гирифтамша байни туфли Муслимай. Иям айвал бриз гирифтагӣ. И сумкаи Иброҳим айвайкики. яъне хеле кардиганча гирифтам, куртаи кабуд гирифтамша, дута кардиган гирифтам, айболои куртаи сафед мепӯша. Якта дига бо куртаи сафед гирифтамша, брюк. Либосои Муслима айвал бриз гирифтам, ай Иброҳима боша детский мир. Баъд бисёри либосошон ай соли гузашта зиёдӣ кардагӣ буд, хайбо ваюям мепӯшанд. оли бо чанд чизои дигашон гирифтагӣ нестай, гиром бо нишон метиҳам. анаи кофтая боша ай магазини Лайм барои Муслим гирифтам, яҷо туи хабар кардагиан, бароям туиравӣ гирифтамша, хай мактаб дая меша пӯшида. Качествои хушрӯяй, нархи 6000. анаи куртая барои Мақсудҷон гирифтам, аку либосакош бисёр буда, хаяки маъқул шуд гирифтам. ай магазини H&M, нархиш 1200 рубл, скидка катибдай. Качествои хушрӯяй. анай ҷада боша хонаи додарум омадагием, ай Тоҷикистон зану кӯдакош кати омад, файрод кадак мона. ин инакои ай Тоҷикистон овардай, ай бозори Корвон гирифтай янгам. ҳамин ҷадаам ҳастай, хай бо ауҷа гирифтай омадай. ино дута доми сафед истодагиай ку дуюм блокушта хонаи мояй. инам хел дастархон соз када янгам, салати ба мазза кадагӣ буд, ош тайёр кад, ошам ба мазза, шиштем хӯрдем. янгам духтари хола мешава, кадоме ки да канали манава подписатсия кадагиай надонен, агар пештараҳо медонанд. додарам 90, ма 89, як солак фарқ дорем. духтари холама гирифтагиай, духтари холам 91. анай ҷада боша бо дигар рӯзай ужинда барои кӯдако суши тайёр кардам. кӯдакои ма беҳад дӯст медоранд. да як моҳ як маротиба инам хали мехару метиҳумшо намехӯранд. ужинда ягон чи тайёр накардаму суши заказ кардам, хӯрдам. сушиҳои Маканояй, ай приложенияш заказ мекунӣ, доставка мекунад. анай нуш боша блинные роллияй барои Мақсудҷон заказ кардам. анай ҷада боша бо дигар рӯзай абетида ош тайёр кардагӣ будам. тарзи тайёр кардани ош да канали ма беҳад бисёрай, барои ҳамин ин дафъаш нишон надодам. баъд ҳама хӯрокҳое ки тайёр мекунам камтаракӣ навор накунам, агар баъди тайёр карда шуданашам. ба и влога намедонӣ ки ба чӣ пур кунӣ. барои ҳамин баъди тайёр шуданашам ам хел камтаракӣ навор мекунам. иҷа салати свежаи тайёр кардам кати ош. ҳамроҳи шавҳарам барои кӯдакҳо либосгирӣ омадем. аку хела либосошона гирифтагӣ будаму ами яду чизакҳои намерасидагишона озимедроя магазино тамошо мекунем, мегирем. конверт дар кор буд, яҷа дуромадем конверт гирифтем, яҷо туи хабар кардагиан. дарунушда ҳами сум мемону метиҳам. ягон чи падарка намегирему сум метиҳам. магазин омадем, ҳозир ягон чи вибр мекунем, мегирем. шавҳарам барои хучунам либос мегирану барои бачаҳоям.
Якчанда магазиноя гашта чизе ки дар кор буд хай харидомон накардем. Пакетҳои бурда даруни мошинда мондему. Ози меравем ягон кафе хӯрданӣ. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, касе ки телеграм дошта боша, ссилкаи телеграм канал ман дар якум комментария закрепить карда мемонам. Марҳамат дароен обуна шавен. Телеграм канал ман беҳтаринай. Чем ютуба да телеграм активниём. Ҳар рӯз видео сурат партофта меистом. Касе ки телеграм дошта боша, марҳамат, ссилкаша мемонам дароен. Торгови центра хела гаштем, тамошо кардем, чизои дар коримона гирифтему. Баъд иҷа кафе даромадем. Уже соат 10:06 хела хай гаштем, гӯш нашдем. Ози ужин мекунем, меброем, мерем аку тарафи хона. Инам хеле хӯрданиҳо заказ кардем, ҳамаш морепродуктай. ана иҷада боша яхи шумо духтар шумо шудудан туи хабаркадагӣ будан омадем. Ранги туйои Тоҷикистон, хонаи заминакиам доранд, этажиам доранд. Ягон туйу марака кардани шаванд, инам хеле ҳавлишонда туй мекунанд. Барои шумоам наворкадагим тамошо кунем. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. То навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.